7 муроҷиат ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен сабаб шуд, ки нисбати сокини ҳамин ноҳия Равшан Ҷураев барои мардумфиребӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. гумонбаршуда бо ҳар баҳона аз ҷабридаҳо маблағи пулӣ ба даст оварда ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. асосан нафаронеро фиреб додааст, ки ба ӯ шинос ва рафиқ мебошанд. мақомоти милитсияи ноҳияи Спитамен ба ҳаракатҳои мардумфиребонаи Шаҳрванд Ҷураев Равшан Бердиёрович соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен баҳои ҳуқуқӣ медиҳад ва барои барқарор кардани адолати иҷтимоӣ пешгирӣ аз идомаи мардумфиребиҳо нисбати гумонбаршуда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. 7 муроҷиати шаҳрвандон ба қайд гирифта шудааст, ки оиди доду гирифти пулӣ бо гумонбаршуда маълумот медиҳад. камтарин зарар 747 сомонӣ ва аз ҳама зиёд 24 000 сомонӣ гуфта мешавад. дар маҷмӯъ зарари расондашуда ба 38 737 сомонӣ баробар аст. дар ҳафти тафтишоти пешакӣ муайян карда шуд, ки Ҷураев Равшанбек Бердиёрович сани 20 июли соли 2020 аз тарафи суди ноҳияи Спитамен бо моддаи 247 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. минбаъд Ҷураев Равшанбек ба худ хулосаи зарурӣ набароварда ҷинояти қаллобиро такроран дар ҳолати рецидив дар 7 лаҳза содир намуд. шеваи қаллобиҳо гуногун мазмун ва қасдона буда, дар ибтидо ҳама бо мақсади тасарруф ва ба даст овардани маблағи ғайр бо баҳонаи иҷрои кор ё амале содир шуданд. гумонбаршуда агар ба яке ваъдаи мусоидат дар гирифтани замин дода бошад, дуюмиро бовар кунодааст, ки муаммои ба сари ӯ омадаро ҳал мекунад ва ё аз сеюмӣ барои чанд соат ва чанд рӯз пул қарз гирифта минбаъд барнагардонидааст. ҳама ҷабридаҳои дар парвандаи ҷиноятӣ сабти номшуда сокинони ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен буда ба гумонбаршуда шинос ё рафиқ мебошанд, ки бо ваъда ва баҳонаҳои пешовардааш бовар карданд. ваъдаи замин додан ба ман 24 000 гирифт. имна барои вай замини нею замини 13 000 буд. бо дигари маблағое ки пурсид, ҳамун талабот дорум, ҳам илтимос, ҳамун ёрдамте гуфта, ман ба ӯ бовар кардем, ҳамаи вай шуд. пула доде то имрӯз сарсон шуд. то имрӯз сарсон монад, наметиҳам фака метиҳам хеле. тавре Равшан Ҷураев нишондод медиҳад, маблағҳои пулӣ борои қаллобӣ ба даст омада чуноне ки муфту содда ба даст меомаданд, ҳамин тавр ба осонӣ ҷайби ӯро дар нуқтаҳои бозии букмекерӣ тарк мекарданд ва маҳз ҳамин вобастагӣ барои идомаи қаллобиҳо замина гузошт. ин дар ҳолест, ки Ҷалилов 20 июли соли равон бо ҳукми суд барои содир намудани қаллобӣ ҷазои ғайриҳабсӣ дар намуди ҷарима гирифтааст ва дидаву дониста вазъияти худро ногувор сохта дар ҳоле ҷинояти нав содир намудааст, ки ҷазои нисбаташ татбиқшударо адо накардааст. гуфта метавонед, ки маблағҳои ба даст овардаро куҷо сарф кардед? ҳамун формуларо якбор бозӣ кардаму ва пулоно бурин гуфта ҳамихел бозӣ карда будам. қарздор шудам, баъд шикашавай кардам, фирқ кардам. нафароне аз кирдорҳои Равшан Ҷураев зарардида метавонанд ба мақомоти милитсияи ноҳияи Спитамен муроҷиат намоянд.